Қурбон Ҳакимзода, раиси вилоят 25 дақиқаи нишастро ба хондани ҳисобот сипарӣ кард. муваффақияту дастовардҳои соҳаи хоҷагии халқи вилоят ва камбудию норасоии ҷойдошта ба таври муфассал мавриди баррасӣ ва муҳокима қарор дода шуданд. баъди ҳисобот суолу ҷавоб оғоз шуд. раиси вилоят як посухро то 8 дақиқа шарҳу тавзеҳ медод. хабарнигорон ҳам мегуфтанд ки раис вақтро кашол медиҳад. аммо дар ин байн раис гуфт ки аз қабулгоҳи президент тамос омадааст. ба муовинонаш дастур дод то омаданаш ба суолҳо посух диҳанд. зарурӣ қудратович, шумо хати муовини аввал иттилоъ дода берсед, ман аз қабулгоҳи ҷаноб оли занҷистро маълум шуд. мардум аз шумо ба саволи дода шуда ҷавоб додам. раиси вилоят баъд аз 10 дақиқа баргашт ва нишастро идома дод. дар ин нишаст дар баробари даҳҳо нашраи маҳаллӣ хабарнигори радиои озодӣ ҳам ширкат дошт. котиби матбуотии раиси вилоят дар гӯши хабарнигор гуфт ки раиси вилоят мухлиси ту ҳаст ва суоли мушкилзо дода нашавад. ҳарчанд хабарнигор 3 маротиба талош кард, аммо котиби матбуотӣ навбати суолдиҳиро ба дигар кас медод. соат ба вақти маҳаллӣ 11:25 дақиқа буд. котиби матбуотӣ ба мобайни посухҳои раиси вилоят ворид мешуду мегуфт ки вақт тамом шудааст. кадоме ҷарима, кадоме вай бошад, чораҳои эътизорӣ андоша ба нафарони алоҳида то ҳатто чӣ мегӯям ба ҳабс гирифта шудааст. ин дар ҳақиқат моро бисёр ба ташвиш меорад. ин бисёр масъалаи доғи рӯз аст, ин масъалаи замина. марҳамат. дар ин нишаст ки рӯзи 14 феврал баргузор шуд, танҳо 12 хабарнигор тавонист суол диҳад. раиси вилоят ба суолҳои 6 хабарнигори ду минтақа посух дод, ба 6 суоли дигар муовинонаш. бо ҳамин зердастони раиси вилоят тавонистанд ӯро аз суолҳои хабарнигори озодӣ эмин доранд. ин бори аввал нест ки зердастони Қурбон Ҳакимзода талош мекунанд ки хабарнигори озодӣ ба ӯ саол надиҳад ва муваффақ мешаванд. аз ҷамъи онҳо агар раис қабул дорад, як мусоҳибаи ихтисосӣ анҷом додан мумкин аст. дархостҳои чунин мусоҳиба низ ҳамеша беҷавоб мондаанд. маҳмудҷон раҳматзода, озодӣ, бохтар.